Салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Марҳамат, якти лайк зинтон, подписация фаромӯш накунтон бародаро. Ҳамин аккумада прессшонаи пресси ҷаварӣ фаъя мегӯяд. Ин дар чилгизи бародаро нархаш 25 сомон омада гиритон худотон. Агар 28 сомон мо бурда медим албатта. Пресси ҷаварӣ мегӯяд. Кабуд хушшуди ки хушро хушхургооба. ин ду хел пресса. Пресси бедаша ман мози то охирша тамошо кунто, албатта ман нишон медиҳам. ин дар чилгизи абор дига мегӯям. як 3000 томи, 4000 томи чӣ хел хоҳитон ҳай пресс. барои дастгириётон якҷон ташаккур ҳамеша. Якте лайк, подписация фаромӯш накунто албатта. ин дарозиш 1 метр бародаро, абор дига мегӯям, дарозиш 1 метр хушрӯ. марҳамат, полни замин 8 гектар замин ҳамаш пресс. бародарон пресси беда якум дарав алафаш аралаш нархаш 20 сомон. агар харидоро бошад марҳамат битон омада гиртамани пресси беда аралаш алаф нархаш 20 сомон. бо иншоалло савдо мешавад. мана номери телефон экранада ҳай, марҳамат телефон кунтон. мана бо